ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саодотеҷа ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз апашкоҳо ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 19 июни соли 2025 1000 рубли урусӣ баробари ба 125 сомонӣ. дар имрӯза видеохонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагиам. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. марҳамат шумо то охири видеоро бардруи азиз тамошо кунед. хаяк ягон хона ё квартираш мода маҳқул мешава, метавонед ки харидорӣ кунед. бардруи азиз форатон ки ҳами канали ма ягон рӯз мошин хона ё квартираҳои арзон бихарен, ана дар канал подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонед ки ки мисол ма видеои нав дар ютуб мондам, телефони шумода мерава. ана ки бардруи азиз ҳама каса тамошо мекунем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, лабай. мошиноро дидед? дидум. ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардруи азиз мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед, қарзам дода мешидай. дӯстони азиз, квартира дисен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, пешина Ленинский район, деҳаи Мавҷ радиостансия, наздики чойхона, я остановка баъди Ленинград. айбозори саховат 5 километр дур аз зӯни азиз, ба мошин 25 минута раҳ бидаи. доми панҷэтаҷа якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 65 квадратни метр бидаи. ремонти квартира навай чихелек десен, оли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. обу свеч доимӣ ҳастай, ҳуҷҷатор 100%. бардруи азиз, мақсади квартирарам доранд, дига хел вариантҳорам доранд. зӯни азиз, қарзам мешава 220 000 сомонша метен, мондагиша қарзтони азиз ҳар моҳ меспорен. ана мошинам қабул мекунанд, мошинои 2025 боша қабул мекунанд. зӯни азиз, электромобил неки набоша мега. бардруи азиз, нархи квартираи тамошо кардесен 270 000 сомонӣ. агар 220 000 ша битен, мондагиша бадам битен мешава. маълумоти дар кора дар рӯи экран нависагим. зӯни азиз, марҳамат занг бизанен. и квартирарам дорам, бо мақсад дига хел вариантҳорам доранд. мақсад ки дига хел квартираҳои арзонам доранд. фақат да ҳамин рақамҳо занг бизанед, ватсап да бинависен. мегзарем бардруи азиз, ба дигим эълони имрӯза як хонаи фасони беҳтарина гап мезанам. хона ҷои беҳтаринда қарор дорад. зӯни азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи исмоили сомонӣ, кӯчаи захмотобод, пеши бозори Мергон. бардруи азиз, хона ҷои беҳтарин даъне ки пеши бозори Мергон. 2 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти як хонаш ремонти замонавӣ кардагӣ, 3 хонаи дигаш ремонташ коробка будай, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатор 100%, кухни, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, дарахтои мевадиҳанда ҳам бисёр дорад. зӯни азиз, наздикиш да мактаб, садик, литсей, бозори Мергон наздикаи. бардруи азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 700 000 сомонӣ мега. 700 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим. номерои телефонаш ватсапам дора. марҳамат, бардруи азиз, харидори аниқ занг бизанен, бо арзон мешава.
барои меҳнатҳои мо як дона леки бепула биҷиқен. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. бардруи азиз, ихели нархи наворо фақат дар ҳамин канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор мебинем. бовар кунен да. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Пахтакор, Шайнак. 1 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, болои хонаро маналид рехтагиан мешавад хонаи деэтаҷакунӣ. ремонташ навай. Ову свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, едихона маҳкам, дарбачаам дорад. Суни азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 170,000 сомонӣ мега. хона дар шаҳри Душанбе. бардруи азиз, ана ноҳияи Фирдавсӣ, Пахтакор, Шайнак, 170,000 сомонӣ. бовар кунен, беҳтарин нарх айда. ба пули дурустӣ чанд қамеша дар рӯи экран нависагем, номерои вабилоншам ҳастай, номерои мегафонашда WhatsApp дора. бардруи азиз, агар шумо занг бизанем мегӯян ки номерои канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор гирифтам, барои шумо мисол барои нархиш бо арзон мекуна. беҳтарин нарх айне ки бисёри бардруи Россияи Тоҷикистон гуфтабуданд ки ягон хонаи арзон аз ноҳияи Рӯдакӣ бимонен. марҳамат, бардруи азиз, ина гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозор, деҳаи Алабайтал. 1,5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ падъабой тайёр будай. сӯрашни соҳибхона да сум дар кор. суни азиз, барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳо занг мезанен, бо арзон мекунанд. суни азиз, нархшам худаш арзонай, 210,000 сомонӣ мега нархша. бардруи азиз, бо арзон мешава. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам, номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp-ам дора. марҳамат, занг бизанем. бардруи азиз, хонаи арзона аз пеши мошинбозор 210,000 сомонӣ бихарен. беҳтарин нарх айне ки бардруи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепула биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам. бардруи азиз, ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай. суни азиз, и яка мақсад хеле шид ки да ҳамин кор ай. суни азиз, одами хубай муомила мекуна. нархи граница, бардруи азиз, гарени арзон шудагӣ ай. фақат шумо бардруи азиз ҳамин рақамҳо да занг бизанен. дар ин рақамҳо WhatsApp ам дора. нархи граница, гарени арзон шудагӣ. суни азиз, занг бизанем, мегӯян ки номерои канали Сауду ТЖ гирифтам, ба шумо скидка мекуна. бардруи азиз, дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қимсангир, кӯчаи Дӯстида қарор доштай. 6 сотиқ замин дар хона кардагӣ, ремонташ коробка будай. соҳиби ана хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ дар Қимсангир, деҳаи Навобод, тарафи бучкоҳои Сасед дар хона кардагӣ, ба калидораш наздикиш да мактаб мисол ҳаст будай. мактаб наздик будай, свеч ҳастай, овша харида мисол овша мехаранд. бо арзон мешава. илтимос кардагие ки беҳуда занг назанен. нархи хона 85,000 сомонӣ. харидори аниқ занг бизанен. бачаё чабхи як кофе талх абза ки ба фикрам хобуд бурдисая. ай зинда бошӣ. бардруи азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, кӯчаи Дӯстии Халқо. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ, ремонти аҷоибот ба дараҷаи олишай. соҳиби квартира маълумот додааст ки квартира дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Дӯстии Халқо, наздики гимназияи Аминҷон, 2 мактаб, 2 садик, донишгоҳ, инъяз, супермаркет, 4-5 та магазин пеши домда. илтимос хонахари аниқ занг бизана. савдо дар даруни хона. суни азиз, савдо дар даруни хона. нархи квартира, суни азиз, 345,000 сомонӣ. харидорои аниқ баъд занг бизанен.
ки ҷое ки хона ё квартира намондест ҳам комментаре ҳами видеода бинависен. Бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат наздики бозорчаи Гулистон. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 30 квадратай доми новостройка квартира ремонти нав кардагиай ремонташ ба дараҷаи олиш. Соҳиби квартира маълумот додааст ки ана хона бо ҳама таҷҳизотҳош фурӯхта мешавад. Тайёрай мега. Сол даромада зиндагӣ мекунен. Нархи квартира дӯстони азиз 320,000 сомонӣ мега. 320,000 сомонӣ квартира бардруи азиз дар шаҳри Ваҳдат будай назди бозорчаи Гулистон. Харидоро яниқ занг бизанед. дар видеои пешна бисёре бардро гуфта буданд ки аз шаҳри Турсунзода яъне ки айрегар квартира монен. Марҳамат бардруи азиз ина гӯш кунен. Квартира тозаи хушрубдаине ки квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода 4 микрорайон. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 56 квадратни метр будай. доми новостройка квартира ремонти нав кардагӣ ремонти аҷоибот неки. соҳиби квартира маълумот додааст ки бо таъмири замонавӣ кардагӣ будай дӯстони азиз, яъне ки таъмириш ремонтиш фасон. Амсол ҳамааш шароитош хуб будай дӯстони азиз. ҷои беҳтаринда қарор дорад. Нархи квартира 310,000 сомонӣ. ханам хеле бардруи азиз апашкои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак мурӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шумора якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. хай бардруи азиз маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ яъне ки ба чаячкидор я дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. бардруи азиз бисёро тамошо мекунен подписатсия кардагӣ нестен ба дар комментаре бинависен ки акай Сауду ТЖ даги ҷои наметовӣ. барои бардруи азиз подписатсия раҷақиден зангулачара бологӣ дамонен ки яки мисол ма видеои нав дар YouTube мондум телефони шумода мерава. раҳмат мегӯм барои лайкотон, раҳмат барои дастгиритон. дар комментаре ҳам ягончи бинависен. ана бардруи азиз ягон кас реклама дошта боша ҳамин рақамҳои десен танҳо дар WhatsApp-аш равон кунен. хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.